ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. мо дар студияи телевизиони вилояти суғд қарор дорем ва ин нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад аст ки шуморо бо фаъолияти милитсияи суғд шинос менамояд. дар зиндагӣ ба ҳолатҳои рӯбарӯ шудан мумкин аст ки бартарафсозии он бароямон шояд душвор бошад, аммо ҳамеша интихоб дар дасти худи инсон аст ки таъсираш тақдирсоз аст. имрӯз дар барнома тамошо кунед. қатли ҳамсоя дар заминаи муноқиша дар деҳаи саратоғи ноҳияи Айнӣ. Тахтапӯш задам, дигар боёдам нест. Севум кор боёдам нест. дарки хатогӣ ва пушаймонӣ аз он ҷавонро аз ҷавобгарӣ озод намуд. мана як рӯз пурсидану ҷавоб дода афт кардан ба онҳое ки ҳамихел ранги ман гирехта мегарданд розӣ канду биёину дар назди қонун ҷавоб диҳан афт мешавад. муваффақияти навбатии милитсияи суғд дар самти мусодираи маводи мухаддир. дар душанбе даст афрӯ омадем маро қапидан. ина мо маҳкам соҳиби 7 фарзанду ҷада ина мо сол 50 рафтагӣ. боздошти ҷустуҷӯшавандагон дар доираи амалиёт. саҳми милитсияи Бӯстон дар татбиқи талаботҳои амалиёти Кӯкнор 2022. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. ба шарҳи пурраи хабарҳо таваҷҷӯҳ намоед. ҳафтаи равон кормандони шӯъбаи Кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо пайгирии ахбороти оперативӣ ва коркарди он чеҳраи аслӣ боз як нашъаҷаллоби корозмудаи дар самти тиҷорати сиёҳ ба қавле корчалонро бепарда сохт. Далер Раҳимов, истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ, зимни интиқоли зиёда аз 23 килограмм ҳашиш ғофилгир шуд. боз як далели паҳну фурӯши воситаи нашадор дар ҳаҷми махсусан калон дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи Кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ошкор карда шуд. ҷаҳиши оперативӣ бо мусодираи 23 килои 260 грамм воситаи нашадори нави ҳашиш натиҷаи ин амалиёти бобарор аст. қасди ба ҷомеа хавфнок нашъаҷаллобии шаҳрванд Раҳимов Далер Маҳмудович, соли таваллудаш 1973, истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти роҳатӣ таҳти назорат ва коркарди ғайриошкорои оперативӣ қарор гирифта, ахиран бо истифода аз методҳои оперативӣ кормандони милитсия ба ҳаракатҳои ҷиноятии ӯ нуқта гузоштанд. Аввун қатъишинос шудам, аввал мекашондам, арс мебурдам, мисол ҳаққи маро медод. Аввунда як бор занг задам ки ватсапаш кор накард, набардошт ростига. Ба худаш дидаш занг зад, ба ман гуфт ҳамихел корай. баъд зиёда аз 23 килограмм маводи муқаддир чарс чарс оварда як ҷода партов. дар душанбе даст афрӯ омадем маро қапидан. ина мо маҳкам соҳиби 7 фарзанду ҷада ина мо сол 50 рафтагӣ. милитсияи Суғд нагузошт ки ҳадафи нопок амалӣ ва аз натиҷаи гардиши воситаи нашадор ба саломатии аҳолӣ зарар расонида шавад. аз гумон баршуда дар ҳудуди километри 9-уми шоҳрои Душанбе Ваҳдат ҷомадони сафарӣ мусодира шудааст ки дохили он 24 адад бастаи нигоҳдоришавандаи воситаи нашадор ҷойгир буд. Далер Раҳимов нишондод медиҳад ки ҳарчанд оқибати амалии худро медонист, аммо орзуи даромади муфт ӯро пушти панҷара овард. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ба фарзияи оперативӣ эҳтимол аст то хотимаи тафтиши пешакӣ дар алоқамандӣ бо ҷинояти мазкур боз чанд ному насаб дар парванда сабт шавад. одамкушӣ қасдона ҳолати ҷиноятиест ки дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Айнӣ ба қайд гирифтанд. ин ҷинояти нороҳаткунанда санаи 14 июн дар деҳаи саратоғи ноҳия содир шудааст. Аюб Яқубови 55-сола бо 3 зарбаи корд ҳамдеҳаи худ Розия Холоваро ба ҳалокат расонидааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Айнӣ бо гирифтани ахбороти оперативӣ дар хусуси содиршавии ҷинояти одамкушӣ боизи гарм гумонбари эҳтимолии ҷиноят боздошт шуд. шаҳрванд Яқибов Аюб, соли таваллудаш 1967, зода ва истиқоматкунандаи деҳаи саратоғи ҷамоати деҳоти Фондарёи ноҳия санаи 14 июн
дар оғози рӯз тахминан соати 8:30 собиқ хушдомани духтараш Шаҳрванд Холова Розия Ҳомидовна соли таваллудаш 1963 сокини деҳаи Саратоғро дар хонаи истиқоматиаш бо корд зада ба ҳалокат расонид. дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ҷудошавии оилаҳо падидаест ки дар таҷрибаи ҳаётӣ дидаему шунидаем. баъди чунин ҳолатҳо бадбиниву душманӣ миёни ҳамдигар ҳақиқати талхест ки камкасон аз он ба осонӣ халос мешаванд. маҳз ҳамин гуна ҳолат боиси рух додани ҷинояти махсусан вазнин гардид. من اینجا آمدم سلام کردم دستشو برداشتم کارت کتی زدم چند تا زدی؟ یک تا دست سردم خم شد این دست برداشته گردهش زدم تخت پوش بود تخت پوش زدم دیگر بیادم نیست سوم کار بیادم نیست از همینجا من گشتم. гумонбаршуда Яқибов ва ҷабрдида дар баробари бо ҳам қудо будан хешу табори наздик духтари амак ва ҳам хоҳари ҳамсараш мебошад. оиладории фарзандони онҳо дар натиҷаи номуросоӣ пош хӯрдааст, аммо бадбиниву таҳқир намудани якдигар беохир идома меёбад ки оқибат ба ҷинояти одамкушӣ анҷомид. рӯзи ҳодиса гумонбаршуда дар ҳолати мастӣ бинобар мавҷудияти хусумат ба хонаи ҷабрдида ташриф оварда бо истифода аз корд 3 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳим қафаси сина, шикам ва тахтапушти охирон задааст ки аз ҷароҳати вазнини бардошта дигар ба худ намеояд ва дар роҳ ба беморхона ба ҳалокат мерасад. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ оқибати кирдори ба ҷомеа хавфнок аст ки нисбати Аюб Яқибов татбиқ гардид. кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара бо бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷустуҷӯшаванда Носирхуҷа Зикриёев сокини ҷамоати деҳоти Навгилемро ки дар гумонбарӣ ба содир намудани ҷиноятҳои характери террористӣ экстремистӣ дошта дар ҷустуҷӯ ва дар хориҷа қарор дошт ба ватан баргардониданд. ин нафар бо дастрасии эзоҳи 2 моддаи кодекси ҷиноятӣ аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод шудааст. ба ҳаёти осоишта баргардонидани нафарони дар содир намудани ҷиноятҳои характери ифротию террористӣ дошта гумонбар самти фаъолиятерест ки мақомоти корҳои дохилӣ ба он таваҷҷӯҳи махсус дода эзоҳи моддаҳои кодекси ҷиноятиро татбиқ менамояд ки мутобиқи он шахс аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда мешавад. кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара дар асоси ҳамин меъёрҳои сабукидиҳанда сокини 33 солаи ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфара Зикриёев Носирхуҷа Алихуҷаевичро ки ҷинояти ташкили иттиҳодияи ҷиноятӣ ва фаъолият дар ташкилоти экстремистӣ содир намуда бо моддаҳои 187 ва 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ айбдор ва дар ҷустуҷӯ қарор дошт, аз мулки ғарибии давлати хориҷа ба ватан ба муҳити солими зиндагӣ баргардонида ба ноумедиҳои ӯ ва аҳли оила умед бахшиданд. соли 2022 фаҳмидам ки ман дар ҷустуҷӯ ҳастам. баъд падарам гуфтанд ки بیاد نسبت قانونی عفو کشاده شدگی عفو میکنم. گفتم من آمدم، من یه روز پرسیدن و جواب داده عفو کردن به آنهایی که همیخیل رنگی من گرخته میگردن راضی کنده بیاین و در نزد قانون جواب دیان عفو میشن. бозгашти ихтиёрии Носирхуҷа Зикриёев натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳии милитсияи шаҳри Исфара аст ки барои ба ҳаёти осоишта баргаштан мусоидат намуд. худи иқрорӣ, пушаймонӣ аз кирдор ва ҳамкории волидон ва худи ӯ бо мақомот боис гашт ки ин нафар ҷои худро боз дар ҷомеаи ободи диёр ёфта назди падару модар, оила ва фарзандон бошад. бино ба маълумоти оперативу тафтишотии Зикриёев ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ ба доми мубаллиғони гурӯҳҳои ифротӣ афтодааст ки баъдан хатогиаш ро дарк намудааст. дар якчанд моддаҳои кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бандҳои эъзом муқаррар карда шудааст ки новобаста аз содир намудани ҷиноят шахсро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мекунад, аз ҷумла вобаста ба ҷиноятҳои характери террористӣ экстремистӣ дошта. ин меъёри сабукидиҳандаи қонун нисбати шахсоне татбиқ карда мешавад ки хатои худро дарк карда аз кирдори содир кардаашон пушаймон гашта ва дар кирдорҳои онҳо дигар аломатҳои таркиби ҷиноят мавҷуд набошад. аз ҷустуҷӯшавандагоне ки барои содир кардани ин ё он ҷиноят дар кофтукоб қарор доранд даъват карда мешавад ки меъёри сабукидиҳандаро истифода намуда ба мақомоти таҳқиқу тафтишот ҳозир гарданд ва ҳаёти осоиштаро пеш баранд. имрӯз ҳар нафар имкон дорад аз меъёрҳои сабукидиҳандаи қонун ба мисли қаҳрамони гузориши мо Носирхуҷа Зикриёев истифода барад. мақомоти корҳои дохилӣ ҳамчун субъекти муборизабаранда бар зидди ҷинояткорӣ барои баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон аз вартаи номуродӣ ба ин самти фаъолият афзалият медиҳад.
талаботҳои амалиёти кӯкнор 2022-ро мақомоти милитсияи вилояти Суғд дар амал татбиқ намуда дар баробари мусодираи маводи мухаддир мавзеъҳои парваришёбандаи бангдонаи худрӯйро тоза менамояд, то ин ки саломатии аҳолӣ ҳифз карда шавад. гузориши навбатӣ аз коргузории нозирони минтақавӣ шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон дар ин самт маълумот медиҳад. ҳамчунин марҳилаи сеюми амалиёти ҷустуҷӯ дар арафаи анҷомёбист. ҳадафи асосии амалиёти мазкур муайян намудани макони будубош ва боздошти ҷустуҷӯшавандагони дар содир намудани ҷиноят гумонбар мебошад. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров давоми марҳилаи сеюми амалиёт 4 нафар дастгир шудааст. ҷамъоварӣ ва несту нобуд кардани бангдонаи худрӯй яке аз талаботҳои амалиёти кӯкнор 2022 аз чорабиниҳои профилактикии зидди нашамандӣ мебошад, ки имрӯзҳо дар саросари вилояти Суғд масъулини мақомоти корҳои дохилӣ дар ин самт саҳмгузорӣ менамоянд. нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Бӯстон бо ташкилии чорабинии дастаҷамона, ки дар он ҳамаи бахшу хадамотҳои ҳифзи тартиботи ҷамъиятии шуъба иштирок доштанд, ҳамин гуна як чорабинии мақсаднокро доир намуда ба қитъаҳои эҳтимоли сабзиши растаниҳои моддаҳои нашавардошта, аз ҷумла ҷӯйбор ва заминҳои аз кишти кишоварзӣ бозмондаи ҳудуди шаҳраки Палос сафарбар гардида бангдонаҳои худрӯйро решакан карданд. дар ҳақиқат дар ин мавзеъҳо дар қатори дигар алафҳои бегона бангдонаҳои худрӯи қаткашида ба назар мерасид, ки бо мусоидати милитсия тоза карда шуд. наздик 16 000 бех бо вазни 51 килои 370 грамм шумораи умумии бангдонаи худрӯй аст, ки дар рафти амалиёти якрӯза нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Бӯстон ҷамъоварӣ намуданд. мақомоти корҳои дохилӣ амалиёт ё чорабинии ҳуқуқиеро бо номи ҷустуҷӯ нақшабандӣ намудааст, ки натиҷаи он ба коҳиш ёфтани афроди аз мақомоти таҳқиқу тафтишот пинҳоншуда мусоидат намуда истодааст. дар соли ҷорӣ аллакай дар 3 марҳила амалиёти ҷустуҷӯ гузаронида шудааст. ҳарчанд ташаббускори чорабинии мазкур хадамотҳои оперативӣ бошанд, аммо ҳама шуъбаву хадамотҳо дар ин самт сафарбар мешаванд. чунончи дар шуъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров давоми соли ҷорӣ 19 нафар ҷустуҷӯшаванда дастгир шудааст. танҳо дар марҳилаи сеюми амалиёти ҷустуҷӯ, ки аз 10 июн оғоз ва то 30 июн идома меёбад, то санаи 20 июн дар шуъбаи мазкур 4 нафар ҷустуҷӯшаванда дастгир шудааст. таҷрибаи амалии мақомоти милитсия нишон медиҳад, ки беҷазо мондани нафари ҷиноят содир намуда ҳамеша эҳтимолияти содиршавии ҷинояти дигар дорад. аз ин хотир милитсия ба боздошти ҷустуҷӯшавандагон таваҷҷӯҳи махсус медиҳад. бо мақсади коҳиш додани сафи ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда дар минтақаҳои серодам гӯшаҳои тарғиботӣ таҳти унвони онҳоро милитсия ҷустуҷӯ дорад, бо акси нафарони ҷустуҷӯшаванда насб карда шудааст. бурдани корҳои фаҳмонидадиҳӣ бо волидайн ҷиҳати сабукиҳои таъиноти қонун ва бевосита пайдо кардани алоқа бо худи ҷустуҷӯшаванда услуби дигари корбарии милитсияи Суғд аст, ки натиҷа медиҳад ва ин таҷрибаро дар тамоми шуъбаҳои вазорати корҳои дохилии шаҳру ноҳияҳои минтақа истифода мебаранд. давраи манъкунандаи сайди моҳӣ, ки бо назардошти тухмгузории ҳайвоноти обӣ аст, ба охир расид. дар ин давра, ки аз 1 апрел то 15 июн муқаррар шудааст, якчанд ҳолати қонуншиканиро милитсияи сайёҳӣ ва экологӣ ба қайд гирифт. сюжаи навбатӣ мавзӯи мазкурро пайгирӣ намудааст. сайди моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ аз муносибатҳои харобиовар нисбати амнияти экологӣ аст, ки аз чунин кирдор саршумори моҳӣ кам гардида захираҳои ин намуд ҳайвоноти обиро ба несту нобудшавӣ оварда мерасонад. кормандони шуъбаи минтақавии милитсияи сайёҳӣ ва экологӣ дар вилояти Суғд бо мақсади баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон тадбирҳои зарурӣ андешад ҳам то ҳанӯз нодида гирифтани меъёрҳои табиӣ, ки бо қонун мустаҳкам гардидааст ва боиси ба ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ ҷалб гардидани шахс мешавад, ҷой дорад. аз 1 апрел то 15 июн бо назардошти давраи тухмгузории моҳӣ сайди ин намуд ҳайвоноти обӣ манъ карда шудааст. дар ин давра милитсияи экологӣ дар ҳудуди вилояти Суғд 9 ҳолати қонуншиканӣ, 4 ҳолати ҷиноятӣ ва 5 ҳолати ҳуқуқвайронкунӣ дар самти шикори моҳиро дар давраи тухмгузорӣ ошкор намуд. тур ва асбобҳои моҳидорӣ мусодирашуда бо роҳи сӯзонида нобуд карда шуда нисбати қонуншиканҳо тибқи талаботи қонунҳои амалкунанда таъсир расониҳои ҳуқуқӣ татбиқ шудааст. далелҳои ошкор гардида асосан дар мавзеъҳои обанбори баҳри тоҷик, минтақаҳои шаҳру ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Ашт, Гулистон ва Конибодом ба қайд гирифта шудааст. ёдрас мешавем, ки истифодаи сарфакоронаи сарватҳои табиӣ ва риояи қонунҳои табиат метавонад солҳои тӯлонӣ ба нафъи инсонҳо хизмат намояд.
дар ин бахши барнома як ҳодисаи роҳ нақлиётиро нишон хоҳем дод ки дар натиҷаи риоя нагаштани талаботҳои қоидаи ҳаракати роҳ ба вуқӯъ пайваста муҷиби марги ронанда шудааст. ҳангоми дораи воситаи нақлиёт ҳар як қоидавайронкунӣ ҷабр ба ҷони инсон яъне қадам сӯи марг аст. Санаи 17 июн тахминан соати 18:30 риоя накардани қоидаи ҳаракати роҳ боз як ронандаро ба садамаи марговар мувоҷеҳ карда аз ҳаёт маҳрум сохт. ронандаи сабукрави тамғаи БМВ Зуҳуров Фаррух Шарифович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳраки Ғафурови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар километри 83-юми роҳи мошингарди Конибодом Деҳмой ҳудуди маҳаллаи Зоси ҷамоати деҳоти Исфисор бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста аз тарафи рости роҳ баромада чапа шудааст. натиҷаи ин садама фоҷиавӣ анҷомид. Ронанда аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида осебҳои техникӣ сабукравро ба оҳанпора табдил дод. омили ба садама мусоидаткунанда бо суръати баланд идора шудани сабукрав ва гум кардани мувозинати идоракунӣ мебошад. ногуфта намонад ки дар баробари риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ асоси пешгирӣ аз садамаҳои роҳ нақлиётӣ ин эҳтиёткорӣ ва боинтизом будан аст. милитсия маҳз ҳамин ду унсури ҳифзкунандаи ҳаёту саломатиро ба иштирокчиёни ҳаракати роҳ тавсия медиҳад. бо мақсади ба аҳолӣ фаҳмонидани қонунҳо ва санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар самти низоми шиносномадорӣ масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Саравшан нақшаи мулоқоту вохӯриҳо тартиб дода аҳолиро аз сабукиҳои қонун ва меъёрҳои муқарраршуда огоҳ месозад. ҳамчунин ҳафтаи гузашта масъулини шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ҷиҳати баланд бардоштани маърифати иштирокчиёни ҳаракати роҳ ва пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо курсантони факултети чоруми Академияи вазорати корҳои дохилӣ вохӯрӣ намуданд. масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Тарафшан дар баробари хизматрасонӣ ба аҳолӣ ҷиҳати таъмин бо шиноснома ва риояи низоми шиносномадорӣ дар самти иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 1652 аз 18 декабри соли 2019 дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд ва қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 апрели соли 2016 дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаҳои алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он ба қайдгирии симкортҳо бо шиносномаҳои барориши соли 2014 нақшаи вохӯриҳо бо аҳолиро тартиб дода дар ҷамоату шаҳракҳо корҳои фаҳмонидадиҳӣ ва ташвиқотиро бо шаҳрвандон ба роҳ мондааст. дар ҷараёни вохӯриву мулоқотҳо диққати иштирокчиён ба риояи низоми шиносномадорӣ маълумотрасонӣ оиди қонунҳои амалкунанда дар самти шиносномадорӣ алалхусус меъёрҳои сабукидиҳанда ҷалб карда мешавад. чорабиниҳо характери иттилоърасонӣ дошта барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон нигаронда шудаанд. ҳафтаи равон ҳамин гуна корҳои фаҳмондадиҳӣ кормандони масъули хадамот дар ҷамоатҳои деҳоти Қалъаи Баланд ва Гули Сурхи шаҳри Тарафшан баргузор гардид. дар ҷамъоматҳо асосан шаҳрвандони ба муаммои шаҳрвандию шиноснома рӯбарӯ шуда, шаҳрвандони хориҷӣ, шахсони бетабаъа ва нафарони майли ба даст овардани шаҳрвандии Тоҷикистонро дошта иштирок доштанд. илова бар ин фаъолони маҳал ва шахсони обрӯманд ба ҳамкорӣ ҷалб карда шуда буданд ки оиди мавзӯъҳои матраҳ гардида дар минтақаҳо бо аҳолӣ корбарӣ намоянд. аз иштирокчиёни чорабиниҳо даъват ба амал оварда шуд ки дар самти қонунигардонӣ буду бош бетараф набошанд. ҳамчунин арзу пешниҳоди иштирокчиён шунида шуда ба онҳо маслиҳатҳои ҳуқуқӣ дода шуд. масъулин таъкид медоранд ки чунин корҳои фаҳмондадиҳӣ аз рӯи нақша дар дигар ҷамоатҳои деҳот аз ҷумла деҳаҳои дурдасти шаҳри Тарафшан низ гузаронида мешавад, зеро маҳз огаҳӣ ёфтани шаҳрвандон аз талаботҳои қонун ва санадҳои ҳуқуқӣ вобаста ба шиноснома раванди шиносномадориро ба танзим дароварда ҷараёни татбиқи қонунро таъмин менамояд. суҳбати озоди намояндагони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ки санаи 16 июн бо доираи васеи муҳассилини факултети чоруми Академияи вазорати корҳои дохилӣ баргузор гашт, дар баробари фарогирии паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти ҷавонон ва рафтори рӯзмарраи онҳо дар муносибатҳои ҷамъиятӣ, асосан баҳри таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо, пешгирии садамаҳои нақлиётӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ нигаронида шуд. ба ҳозирин оиди
баъзи садаманокӣ махсусан бо иштироки ҷавонон сабабу омилҳои ба онҳо мусоидаткунанда тағйироту иловаҳо дар як қатор қонунҳои амалкунанда вобаста ба қоидаҳои ҳаракат ва қоидавайронкуниҳои иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ маълумот дода шуд. Риояи қоидаҳои муқарраршудаи ҳаракати роҳ дар ҳифзи саломатии ҳар як инсон таъсиргузор аст, зеро як ҳаракати ноҷо метавонад сарнавишти инсонро дигаргун созад. Дар ҷараёни суҳбат бештар ба фаъолияти минбаъдаи хизматии курсантон ки дар ояндаи наздик ба сафи милитсия пайваста ҳамчун корманди амалӣ дар баробари ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандонро ҳимоя намудан муборизони зидди ҷинояткорӣ хоҳанд буд, таъкид гардид. Бо овардани мисолҳои воқеӣ аз иштирокчиёни чорабинӣ даъват ва талаб карда шуд ки дар ҳама гуна ҳолат онҳо ҳамчун иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ бо интизому эҳтиёткор бошанд. Гузашти низомии хотимабахши чорабинӣ гардид. бо ташаббуси роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва дастгирии маъмурияти дастаи футзали Сипар бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ байни кормандони мақомоти корҳои дохилӣ мусобиқаи варзишии футболи хурд ташкил карда шуд. Мусобиқа байни шуъба ва ҷузъу томҳои вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд баргузор гардида 14 даста иштирок карданд. Санаи 24 июн баъди бозии ниҳоии ғолибон бо тӯҳфаҳо қадршиносӣ шуданд. дар партави чорабиниҳо бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ аз 14 то 24 июн байни шуъбаву хадамотҳои раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд бо иштироки 14 даста барои дарёфти ҷоми сардори раёсат мусобиқаи футболи хурд доир гардид ки ҳадафи он ҷалби ҳайати шахсӣ ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад. Мусобиқа дар ду майдончаи варзишии боғи ғалабаи шаҳри Хуҷанд таҳти назорати мураббиёни яке аз беҳтарин дастаҳои футзали ҷумҳурӣ Сипар ҷараён гирифт. Барои дар сатҳи баланди варзишӣ гузаштани мусобиқа масъулини дастаи футзали Сипар ҷалб дар ташкили ва сифатнокии мусобиқа саҳмгузорӣ намуданд. Тибқи реҷаи системаи даври 14 дастаи иштирокчӣ дар ҳайати ду гурӯҳ рақобати варзишӣ намуда 4 дастаи беҳтарину муваффақи мусобиқа, дастаҳои шуъбаи кофтукови ҷиноятӣ, хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ, шуъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсӣ ва шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсат ба давраи ниманиҳоӣ роҳ ёфтанд. дар натиҷа дастаи шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ дастаи хадамоти шиносномадиҳиро бо ҳисоби 3-1 ва дастаи шуъбаи кофтукови ҷиноятӣ дастаи шуъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсиро бо ҳисоби 5-4 мағлуб карда иштирокчии давраи ниҳоӣ гаштанд. Бозии финалии мусобиқа байни дастаҳои шуъбаи кофтукови ҷиноятӣ ва шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ доир гашт ки дар дақиқаҳои аввал футболбозони шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ бо нишон додани бозии мураттабу зебо нисбат ба ҳарифон бартарият нишон дода аввалин шуда ҳисобро кушоданд. Ҳарчанд то охири мусобиқа майдондорию қувваи дастаҳо баробар буд, чолокию тезкорӣ, ҳадафмандона идораи тӯб ва бо ҳисоби 3-2 пирӯз омадан дар бозии ниҳоӣ дастаи шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятиро ғолиби кулли мусобиқа гардонид. ҳамин тавр дастаи шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ мақоми аввал, дастаи шуъбаи кофтукови ҷиноятӣ ҷойи дуюм ва дастаи хадамоти шиносномавию ба қайдгирии зинаи сеюми ифтихориро ба номи худ сабт карда ғолибони мусобиқа эътироф шуданд. маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони мусобиқа бозингарони фаъол ва ташкилкунандагон бо иштироки сардори раёсат генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов сурат гирифт. Дар вазъияти тантанавӣ аз тарафи роҳбарияти раёсат ба ғолибон медалу сипоснома ва ҷоми мусобиқа супорида шуд. ҳамчунин маҳорати варзишии аъзоёни дастаҳо дар алоҳидагӣ қадршиносӣ шуда ба дарвозабон, ҳимоятгар, нимҳимоятгар, ҳамлагар ва футболбози беҳтарин сипосномаи сардори раёсат ва тӯҳфа тақдим гардид. инҷо расидем ба интиҳои барнома. Барои расидан ба саодати зиндагӣ ҳар шахс бояд бо амалу рафтори нек кӯшиш кунад. Аз хатои дигарон биомӯзед ва қонунро риоя намоед. шиёри ҳамешагии барномаи милитсия хабар медиҳад аст ки мунтазам дар барнома таъкид мешавад. то дидори навбати саломату сарбаланд монда ба оянда хушбин бошед. хайр.